муъҷизае ки бо як тифлаки чормоҳа содир шуда буд ва ин муъҷиза ҳамаро дар ҳайрат гузошт. Албатта, бешак Худованд ба ҳар кор қодиру тавоно ҳаст. Ин қиссае ҳаст, ки бисёре инсонро ба гирья андохтааст. Бубинед, ки модар чӣ қадар меҳрабоне ҳаст, ки ҳатто ҷони худро дар хатар мегузораду фарзандашро барои зинда монданаш ҳар коре мекунад. ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр. дӯстон, аз шумо хоҳиш ҳамин аст, ки мавзӯъро бо диққат хуб гӯш кунед, баъдан фикрҳоятонро нависед. агар малол нашавад, дар зери навор лайк гузоред, то ин ки дигарро ҳам бохабар шавад. аҷабе нест. бо сабаби заминларзаи сахт чандин хонаҳо хароб шуданд ва ба назди хонаи шахсоне барои кӯмак омаданд. дар ин хона як зани ҷавон ва фарзандаш зиндагӣ мекард. харобаҳоро оҳиста оҳиста тоза карда, одамоне ки зинда монда буданд, онҳоро наҷот медоданд. ҳамин тавр ҳамон хонае ки ҳамон зан бо кӯдаки хурдаш зиндагӣ мекард, ин зан дар миёни деворҳое ки хароб шуда буд намоён шуд. дар ҳолати ғалате буд, ки гӯё мисли шахсе ки ибодат мекунад ва дар саҷда меистад чунин буд ва бо дастонаш чизеро бар оғӯшаш гирифта буд. ҳангоми хона чаппа шуданаш зан аз сар ва аз даст ҷароҳат бардошта ва аллакай аз дунё гузашта буд. одамон деворҳои чаппашударо аз гирду атрофи зан оҳиста тоза карданд. вақте диданд, ки ин зан кӯдаки чормоҳаашро ба як адёле пӯшонда оғӯш гирифта хоб карда будааст, то ҳамон чаппа шудани деворҳо ба ин кӯдак зарар нарасонад. бубинед дӯстони азиз, бубинед, ки ҳангоми хона хароба шуданаш модар ҷони худро фидо кард ва фарзандашро наҷот дода буд. марде вақте кӯдакро бо дасташ мегирифт, ин тифлак аз ҳеҷ чиз бехабар буд ва ором хоб мекард. албатта, фаромӯш накунад, ки волидайн, падару модар барои боло рафтани мо, барои зиндагии хуб доштани мо ба ҳар кор омода ҳастанд. ба ҳар кор. чӣ хеле ки бузургон мегӯянд, то модар нашавӣ, ба қадри модар нахоҳӣ расид, то падар нашавӣ, ба қадри падар нахоҳӣ расид. барои ҳамин дӯстони азиз, ин ду ганҷи бебаҳои худро зиёд дӯст доред, зеро инҳо дар ҳама ҳолат фидо мекунанд ҷонашонро фақат ба хотири шумо. аммо шумо фидо кунед умратонро фақат дар хизмати падару модар.